танӯрсозӣ як нав касби анъанавӣ ва қадимаи мардуми тоҷик маҳсуб меёбад. одатан танӯрро бо истифода аз хокҳои махсус устоҳое ки нозукиҳои онро медонанд омода мекунанд. танӯрсозон пеш аз ҳама ба интихоби хок таваҷҷӯҳ мекунанд, аз ҷумла усто Усмонхоҷа низ ки дар деҳаи Урмитани ноҳияи Айнӣ зиндагӣ дорад. ӯ барои овардани хок масофаи 3 километр роҳро тай менамояд. ҳангоми интихоби хок ӯ хело бо диққат онро аз сангу рек тоза мекунад. қобили зикр аст ки номбурда 25 сол боз ба ин машғул асту аз синни 21 солагӣ ин ҳунарро аз падараш омӯхтааст ва идомадиҳандаи касби авлодӣ мебошад. ба гуфтаи усто Усмонхоҷа, ҳангоми лой шӯридан барои мустаҳкам шуданд ва накафидани девораи танӯр ба он ками пашми чорво илова менамоянд. яке аз амалҳои муҳими танӯрсозӣ бо по куфтани лой мебошад. онро такрор ба такрор бо по мекӯбанд то ки тамоми ҳавои дохилаш берун шавад ва лой шакли як лухти часпакро бигирад. вақте ки чақида ҳавор мекунем як бас ба мӯи буз якҷоя мекунем. баъд аз мӯи буз бо камтар намакам якҷоя менем барои қаиш карданаш намак якҷоя менем. бо ҳамин лои болоболҳа монду бо поча аз саҳар мисол то обед мо як поча мечақем. баъд аз ин мегирем хишкар чоркунҷӣ карда якҷо рах мезанем. баъд аз як рӯз дам метаҳем. баъд аз як рӯз баъд ҳавӣ гирифта мисол ҳамин танӯра мо аввал як тагиша мепартем мина ҳамин нимаш тайёр мешавад. ҳамин поинаш тайёр мешавад. камтар шах мешавад. дуюм бас мемонем. бо пайванди дуюм мегӯем. пайванд дуюм мондем то лабаши тайёр мешавад. баъд аз ин сеюм пайвандаш ба лабаши мемонем. ба ҳамин қисми танӯр ҷамъбаст мешавад. як рӯз ба якта мисол месозам. баъд аз лӯи тайёр кардан дар давоми 3 рӯз 4 рӯз баъд ин тайёр мешавад. дар тобистон ба агар ҳаво салқин бошад давоми як ҳафта то 10 рӯз баъд хуш мешавад. танӯрҳои сохтаи усто Усмонхоҷаро ҳам дар Урмитан ва ҳам дар шаҳру деҳаҳои атроф васеъ истифода менамоянд. ба гуфтаи усто мардуми ҳар минтақа одатан навъҳои хоси танӯрро истифода менамоянд. масалан сокинони деҳаи Урмитан ин навъи танӯрро, вале мардуми Панҷакин бошад ана ин хелашро. зиндагии номбурда асосан аз ин ҳисоб асту ӯ ба муҳоҷирати меҳнатӣ ҳам намеравад. инчунин дар баробари фаъолияти ҳаррӯза усто баъзан ба кулолгарӣ ё худ сохтани зарфҳои гилӣ мисли кӯза, пиёлаву коса низ машғул аст ки одатан ба ин кор дар вақтҳои зарурӣ машғул мешавад. ҳамчунин ӯ ин касби худро бо мақсади аз байн нарафтани он ба хоҳишмандон меомӯзаноду дар ин радиф чанд шогирд низ дорад. мо мушоҳида намудем ки сокинони деҳа вақте ки ба назди усто барои интихоби танӯр меоянд ба шакл ва андозаи он аҳамияти хоса медиҳанд. мо ҳамин рӯз ман ҳамин танӯр дар кор шуд, фарзандҳомо танӯр шикастен, мо танӯри нав дар кор шуд, мо омадем ҳамин танӯргирӣ пеш омадем устои номӣ 8 сол пеш мо ҳамин одам танӯр гирифтем. 8 сол рафт танӯр гирифтем, мана вай кардем ҳозир танӯр дар кор шуд, омадем танӯри нав мана савдо кардем. худо хоҳад усто имрӯз худашон мебаранд мешинонанд, дасти худашон қити вай мекунанд мебиён. баъд вақти савдо ҳамин хел савдо кардем ки худашон бурда шинонанд ки ин танӯрҳо асосан ба ҷои мо бисёртар ҳамин танӯри бобоӣ истифода мебарем. танӯри барои кӯҳистон махсус сохтагӣ агар мо шинонем 1 сол намерад, агар худи усто шинонад 7 сол 8 сол рафтанаш мумкин. барои ҳамин вақте ки савдо мекунем бо усто вай мекунем ки худашон бурда дасти худашон қити шинонда тиҳанд. бояд гуфт ки дар минтақаҳои кӯҳӣ танӯрро дар ҳамаи фасли сол сохтан ғайриимкон аст, зеро ки дар ҳарорати паст лои он хуб омода намешавад ва инчунин танӯр хушк намешавад. одатан усто Усмонхоҷа аз моҳи март то моҳи август ё сентябр вобаста ба вазъи ҳаво ба танӯрсозӣ машғул мешавад. шинонидан ё худ насби танӯр низ чун сохтани он нозукиҳои худро дорад ки ҳангоми беаҳамиятӣ наметавон аз танӯр хуб истифода намуд. усто Усмонхоҷа мегӯяд танӯре ки хуб насб карда мешавад метавон аз он солҳои зиёд истифода намуд. танӯр вобаста ба сифат, маҳорати усто ва тарзи истифода бурданаш то 10-15 сол хизмат мекунад. танӯрҳои усто Усмонхоҷа дар водии Зарафшон ва ҳатто дар сатҳи кишвар маъруфият доранд, зеро бо сифат ва хуб сохта мешавад. рустамбек аҳмадов, Фаррух Ғафуров барои барномаи иттилооти Нигоҳи Диёр.